Ассалом, духтаракҳои хушрӯсозаи нағзаи магазини Victoria's Secret омадагӣ марҳамат бозори Корвон, тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза. Плакатшона дидена? Духтарони ҳами плакат кати меюбеншона. Ина даромадгоҳи рақами 4. Ҳози ворид мегардем. Духтаро рияди магазинҳои шагидан 126 магазин. Навинкаҳои фасон овардагианд мисли ҳар вақта. Баъд медонен аксияҳои зур доранд. Пижамаҳои фасон овардагианд аз 50 сомон нархош сар мешавад. Аксияи беҳтарин. Инчунин пижамакҳои хушрӯ, пинюаракҳои фасони эксклюзивам овардагианд дар магазини Victoria's Secret. Тамошобинони азиз, ина марҳамат 126 магазин. Суроғара наёфтен агар марҳамат инами навора тамошо кунед ба осонӣ меёбен. Рақамашонам ҳаст. Ира бинен чихе халатҳои фасон омадаи духтарако дар Victoria's Secret. Аҷоибот буда. Ё двойка нигоҳ кунед, брукошон катян акция рафтаистай 200 сомон кардагианд. Духтарако арӯсако ира бинен варианти беҳтарин барои шумо дар Victoria's Secret. Сифаташда гап нестай. Производство Истанбул навистагиай. Мана марҳамат ане гарошикшам ҳаст. Акция рафтаистай духтаро нархҳои ино 200 сомон шудагиай. И ҳам дарози бебрукаш ҳастай. Бо двойкаам дора. Ваям 200 сомон. Двойкаш қадиш кӯтоҳтараю брук дора. Хулас то 120 килогара размер ҳастай аз анами модел халато. Духтарако бовар кунен ира шута мепӯшен ку ҳичи намешава. Бозори Корвон, магазини Victoria's Secret ай. Бозори Корвон, тарафи пажарка, сеюм дарвоза, байни сеюму чорум дарвоза мешава. 126 магазин. Сангчаша диден чихо хушрӯ. Марҳамат 200 сомон. Духтаро успед кунен. Касоне ки имконияти омадан надоранд, бинависен, доставкатон мекунанд. Ира бинен чихо расветкои хушрӯ доштаям. Марҳамат ҳатман магазини Victoria's Secret биёен. Бозори Корвон, тарафи пажарка, байни сеюму чорум дарвоза, 126 магазин. Ина рияди магазинҳои шагӣ. И тарафа нигоҳ кунен. И тараф даем ҳар хела инами туничкаву куртои сабука ки хушрӯ бисёр овардагианд, халатҳои фасону. Ва духтаро нигоҳ кунен иқа хушрӯай. И 70 сомон двойкачай. Тамошо бино. Материалшам пахтагии фасонак. Ина пешакша бинен чихо хушрӯ омадагиай. Нархшон 70 сомон. Ҳози дига глошам ҳастай. Ма шумода нишон метим. Остиношон дарозая. Брукуш катяй. Духтаро 70 сомон дар Victoria's Secret акция рафтистай. Духтаро нигоҳ кунед. Инамиҷа ҳамаи глои ҳаминай. Ҳози айваям брукша нишон метим бинен. Диден 70 сомони беҳад навинкои хушрӯ размеро ҳамаш ҳастай. Мана касседа дар кора духтаро шушта мепӯшен. Нархш нархи беҳтарин. Тигровира бисёриё нағз мебинан. Ина тигровкаи хушрӯ эзоршанам хе сиёҳай фасонай. Диден чихе хушрӯча нархи беҳтарин. Духтаро омада натонен бинависен, доставкатон мекунанд. Бозори Корвон, тарафи пажарка, байни сеюму чорум дарвоза, 126 магазин. Магазини Victoria's Secret. Ира бинен падаркаам барои хушрӯа пачкачада фасонак. Хулоса варианти беҳтарин, нархи арзон. Ҳатман шитобен духтарако. То ҳол анам хеле вай набуд духтаро пижама нигоҳ кунен чихо фасонча овардиянд дар Victoria's Secret. Бо нархша намеген 50 сомон. Аҷоиб хушрӯ бистар расветка доштай. И гилша бинен фасонча бинен пешаш тигмадор. Мана материалш пахтагиякай сабука ки хушрӯ шушта мепӯшен. Размерош ҳамаш ҳастай. Ина бо брукша бинен чихо хушрӯчай. Однотонный подсветаш аҷоибот. Марҳамат 50 сомон. Духтаро успед кунен. Ҳатман Victoria's Secret биёен харидорӣ кунен. Ҳози дига глошам ҳаст. Ма шумода нишон метам. Дархост кунен, доставкатон мекунанд. Ина диден инами гло ҳамаш ҳамаи ҳамино навинко 50 сомон духтарако ва беҳтарин модело бо нархи дастрас. 50 сомон. Кадомеша мегирен? Двойкачан 50 сомон. Ира бинен гло ишаишда хушрӯ. Бозори Корвон, тарафи пажарка, байни сеюму чорум дарвоза, 126 магазин. Инами чизе ки мебинен 50 сомон шудагиай. 126 магазин. Омада натонен бинависен, доставкатон мекунанд.
ва духтаро ҳам қамино хушруванд. ира бинен акция рафтаистай ҳамаи ҳаминора ҳам остин калташа ҳам остин дарозша 150 сомон кардаган. ҳози дига моделошам нишон метам. нигоҳ кунен охи арусако духтарако занҳои азиз шитоб кунен ки тамом нашава. Виктория Секрета аксияи калон рафтаистай диден чихе хушрувай. ё ҳамун качествош зурояйку ҳичи намеша ҳанам хелиян 150 сомон пижамаҳои фасон ҳам қабароҳатакай ки бо материалош 150 сомон. пеш чанд сум буд ки ҷон? 250 мефурӯхтанд. ҳози аксияда 150 сомон. бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4 дарвоза даян марамат байни 3-ю 4 дарвоза 126 магазин ряди магазинҳои шишагӣ. ана ина бо каролинаян. хитон медонен ку каролино 250 кам набуд. ай бо 6-7 расветка дора. инорам 150 сомон кардагиан. духтарако марҳамат интихоб кунен. агар омада натонен доставкатон мекунан. ира бинен охи ҳамун сердечкош ҳамун хушрӯи материалош духтаро пушаймон намешавен. ҳатман дархост кунен доставкатон кунан ё ки биёен най пеш бинен. духтарако 100 сомон шидагай анамин намуд топови пижамаҳои фасони Instagram. ина 100 сомон дар Виктория Секрет. духтаро иҷодози чанд моделш ҳастай 100 сомона дора. ҳози дигар намудошам нишон метам. инами 100 сомаша бинен материалша аз наздик нишон тим бинен да чихе хушрӯвай. марҳамат остин калташай то охири навора тамошо кунен. остин дарозошам нишон метам. и 100 сомон. баъд бо ҳастай инаи тигрои остин дароз ино 120 сомона. ино 120 сомон шидагай. духтаро нигоҳ кунен чихе фасонакай. ами фирмошон фарқ мекунан. нархошон ай рӯи фирмош фарқ мекуна. ина и 120 сомон. инчунин дариҷа бо ҳаст дигар модело. ина мино чанд сумиян? 120 ина нигоҳ кунен. духтаро шумо 100 сума дар курайтона 120 сума дар курайтона ҳатман бинависен. шумо дар равон мекунан. ҳами тараф ҳамаш 120 сомонай. ана баъд духтаро бори новинка ана ин намудай остин дароз сердечкаи новинка. ино 150 сомонай. бренча бинен бори гуанҷӯи фасон хе чашбандак бодора. диден чӣ хушрӯ будая. чашбандакш кати аҷоибот брук дора. чашбандак дора. анам хеле вай дора. кирта хулас и 150 сомон. бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4 дарвоза 126 магазини Виктория Секрет. духтаро ҳатман биёен. леки агар омада натонен бинависен бовар кунен чи 100 сума чи 120 сума ва ё чи 150 сума беҳад вариант бисёр доранд. доставкатон мекунанд. духтаракои хушрӯ марҳамат ина размерои калон размерои батал анамхе ва ё ҳастай пижамаҳои шолки натурални ҳамқа хушрӯи бо брукша бинен ҳамқа кушоти фасоне ҳастай ки нархошон ино 350 сум буданд. ҳози акция рафтаистай 250 сомон кардагиан. ҳози қариб я 15 расветка ҳастай нишон метам бинен. духтарако 250 сомон оригинал натурални шолк сабука ки хушрӯ ина 250 сомонӣ дар Виктория Секрет. бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4 дарвоза даян 126 магазин. ира бинен чихе хушрӯ. инаям шолка диден сердечка. хулоса як бор брукша нишон тен брукоша бо бинен. духтаром хо кушотаки фасоне ҳастай ки маъқултон мешавад. духтаро марабад ина брукоша бинен клёши фасонай прямой. хулас биёен агар омада натонен бинависен и ҳар як намуд ва ё дураки расветков глоки ҳуштон мера. духтарон қа хушрӯай нависен доставкатон мекунанд дар равакак. ҳичи намеша ҳам сабукакай ҳам шута мепӯшен ягон чи намеша ҳам салқин мегира. хулас беҳтарин вариант барои занҳо. духтаро нигоҳ кунен четвёркаи фасони Виктория Секрет акция шидай бо 100 сомон. марамат чанд та расветка дора. дигар расветкошам нишон метиҳам. нигоҳ кунен 4 тачи дора. ҳамқа хушрӯай ира диден сарочки дора брук дора шортик дора баъд инчунин халатик дора. нархаш 100 сомон. ҳози дигар цветошам нишон метиҳам биненда. духтаро маъқултон мешава. мана расветкои беҳад хушрӯ будай. диден шумо бинависен бо мефаҳмонандтона чӣ цвето доранд. бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4 дарвоза 126 магазин даян. диден духтаро магазини Виктория Секрет. омада натонен бинависен доставкатон мекунанд. арусакои хушрӯ беҳад варианти нағзай арзон айна бинен 4 та дора 100 сомон. беҳад хушрӯ беҳад арзон.
ва ира бинен духтарои қа хушрӯчаян тонки бамбукай материалаш янамуд фасонай оригинал тамошобино Victoria's Secret оригиналош марамат каседа дар корай ҳози ма дига цветошам шумода нишон метам нархшон аксакати 250 сомон ина беҳад фасонакан нигоҳ кунен пижамои оригинал дар кортон боша ҳатман магазини Victoria's Secret биёен ина беҳад хушрӯ бардовуш ҳастай сиё дора хаки цвет дора бо сери дора да марамат бинависем бо шумода мефаҳмонанд 250 сомонӣ анаи зимистона диден ино ҳамаш брендовиян духтаро оригиналош марҳамат 250 сомон и фасоношам манаи фасоноша ира бинем бо чихи фасончаян ва и халатай бо брукам дора хушрӯай духтаро ира бинен 250 сомон бозори Корвон даян тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 126 магазин риади магазинои шишагӣ духтаро рақамашон ҳаст дар рӯи экран бинависен доставкаам доранд агар ки худтон омадан натонен доставкатон мекунанд ҳамин материалша як бора пеш нишон дидем духтаро нигоҳ кунед тонки бамбукай ҳичи намешава мана марамат дига цветошам ҳаст вақтон биёен айпеш бинен духтаро нигоҳ кунен комплектои эксклюзив бисёриҳо мепурсанд комплектои хушрӯ марҳамат Victoria's Secret да омадагиай ҳамқа хушрӯанд ино 150 сомон марҳамат нигоҳ куненда ҳози то охира бинен чанд модела иҷада ҳамаш нами 150 сомония оз 200 сомонаш ҳам ҳаст ҳатман навора то охира бинен ва ёшам нишонтон метам мана 150 сомон моделакои фасон хушрӯ инчунин 200 сомонаша бинен духтарако ина эксклюзив фасон новинка бозори Корвон даян тарафи ира бинен тигршам будай тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 126 магазин даян мана беҳтарин модело дар Victoria's Secret бисёриҳо эксклюзив мекованд биёен духтаро аз 50 сомон сар карда то 200 сомонара анамхе комплектои фасона дар Victoria's Secret пайдо мекунен бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 126 магазин ина нигоҳ кунед чихе модел бисёр дора ҳама намудуш ҳастай духтаро марҳамат биёен омада натонен рақамошон ҳаст бинависен доставкатон мекунанд танец живота бисёриҳо мепурсиданд марҳамат нигоҳ кунен чихе хушрӯ дар Victoria's Secret ҳози аксия рафтестай 200 сомон кардагиян нигоҳ кунен ази бо сирхшам ҳастай фасонай марҳамат духтаро баъд ана хеле румолошам ҳаст ино ҷудогонаян 100 сомон айрумолош ҳамаи цветош ҳаст хулоса духтаро кадомиш дар корайтона интихоб кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 126 магазини Victoria's Secret духтаро нигоҳ кунен танец животошона иҷада малваи бисёр доранд вариант бисёр доранд шумо нависен бо мефаҳмонанд чанд намуди дигашам дорена танец живота хулоса бинависеншона духтаракои азиз нигоҳ куненда халатои фасон инихе двойка эксклюзивни пижамау пенюар ҳамаша шумо дар Victoria's Secret метавонен пайдо кунен нигоҳ кунен охи чихе боракои хушрӯ боракои фасон овардагиян мана ҳамаш фасонай диден ишаишда хушрӯ бо кадомиша мисол интихоб карден духтаро скриншот кунен партоен нарх навоша пуррай хичон пурсон шавед диден мана чи пенюар чи пижама ё ки костюмчик чизе дар корайтона духтарако нигоҳ кунен охи я намо чизое доранд ки дар дигар магазинҳо пайдо карда наметонен ана марҳамат биёен Victoria's Secret як бор хабар бигирен ҳам двойкаошуна ҳам пижамау пенюарошуна ҳамаш беҳтаринай инчунин иҷада бо аксия рафтеста ино четвёркая на ина четвёркаи фасон и чанд пул шудагай 250 сомон аксия кати четвёркай шортик дора брук дора сарочки дора баъд нахе халатик дора сабукак натуральный ваяя шолк ҳамқа хушрӯай расветкош кадомай бо ина миноян ина бинен духтаро диден чи хушрӯ фасон
марамад 250 сомон акция рафтестай 250 сомонӣ карда гена иношуна бубинен чӣ хушрӯй. Хулоса ҳама чи эксклюзива аз Victoria's Secret метонен духтарако пайдо кунен. Бо чӣ хеле ки медонен тез иҷода акция мерава. Аз ами 50 сомон сар карда шумо бовар кунен аз Victoria's Secret пижама мегирен. Баъд бо пинюарои арзон доран. Хулас ҳама чи ҳаст охи. ҳам арзонай, ҳам хушрӯй. Ина бо нависен бо чизе ки нафаҳмиден пурра шумода мефаҳмонанд.